Ина бинед, А51, 128 гигабайт, 23 490 сом. Ё ҳамаш А51. Неҷа бо А41 астай, 18 990 сом. А31 17 490 сом. Гигабайто, мегабайтош ина боло да навистагиам, бибинед. Ина иҷаш ҳастай, бо А71 ҳастай, Samsung А71, 28 990 сом. Ин нархҳо ҳамаш дар чианд? Шаҳри Екатеринбург. Ина 10E, 29 000. Бо чия ина иҷа? А12 ҳастай, 11 990 сом. Ина А12. Ина А21, 14 000. Инҷа ҳаста А21 S. А10 Corel. Ина арзони арзон А01 Corel. Арзони арзонаш ина миноан. А01, 6490 сом. Хуб, дальше бо нишонтон метавон.